салом алейкум. дар навор мебинед ин абдулло шарипови 4 моҳа мебошад. вақте абдулло шарипов дар батни модар буд, табибони русия иҷозат надоданд ки модари ҳомиладор ба тоҷикистон биравад. падари абдулло шарипов пеш аз карантин барои аёдати модари бемораш ба тоҷикистон меравад ва айни ҳол омадан наметавонад, шароити ниҳоят вазнин дорад. абдулло шарипов 25 июн таваллуд мешавад ва 18 август дар ҳолати вазнин ба беморхонаи Красногорск меғалтад. дар беморхонаи Красногорск рӯз то рӯз аҳволаш бадтар мешавад. табибони ҳамон беморхонаи Красногорск ӯро ба беморхонаи Любецкий район интиқол медиҳанд. дар беморхонаи Любецкий район абдуллоро аз сараш ҷарроҳии вазнин мекунанд. ҷарроҳӣ ниҳоят вазнин мегузарад. рӯз то рӯз аҳволи абдулло бадтар мешавад ва баъдан абдуллоро бинед ки дар навор ин дар сараш айни ҳол ин ҷарроҳии якум аст ва баъдтар боз абдуллоро ҷарроҳии дуюм мегузаронанд. ӯро баъдтар метавонед ҳозир бинед ва айни ҳол модари абдулло мегӯяд ки чизе ки дар зиндагӣ буд тамом шуд ва ба абдулло шири сунъӣ медиҳад, памперс мехарад ва хароҷотҳои дигари рӯзгор лозим барои ин зану ин кӯдак ва иҷорапулӣ медиҳад ва бинед ки мана ин дуюм бора ҷарроҳие ки дар сари абдулло шарипов карданд. хоҳиш мекунад ҳамватанон ӯро дастгирӣ кунанд дар ин рӯзҳои вазнин, дар ин рӯзҳои сахт. аз ҳамватанон хоҳиш дорад ки чӣ қадаре аз дасти касе меояд ба ин зан, ба ин модар кӯмак кунанд. саломат бошед, дар амони худованд бошед, бетараф набошед.